Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, нархҳои аҷоиб. Нархҳо аз 9-10 ҳазор сомон сар мешаванд. Фақат навора бародаро тамошо кунед. Лайкзориро фаромӯш накунед ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда бародаро пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои лайкҳо, барои падалитсия кардану зинда ва сарбаланд бошен. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависем бародаро ва мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. Рафтем. Daewoo Nexika соли барорӣ 1994 кузов седанай. Мотор 1.5 литр, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Техасмотор то 1 март ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ нест. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад ва соҳибаш нақша гуфтесай бародаро 11000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 83000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзонам мекунемша. Шумо метавонед бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F кузофи универсал, соли барорӣ 1998, мотор 1.6 литр. Сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега, фавран фурӯхта мешавад. Сумдаркораи айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва маълумоти иловагира нависондагӣ нестай. Нақша боша гуфтесай 3500 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 230000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай марҳамат, занг занед, муомила дорад. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Лайкгузориро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Vectra B соли барорӣ 1997, кузов седан, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холи, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мека, соҳибаш Техас Мотор то моҳи декабра ҳастай. Мотор 1.8 Экатека, бензини холи, газа уман дидагӣ нестай. Мошин срочно сумдаркурай фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд ва нақша боша гуфтесай 33000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 249000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай марҳамат, занг занед, биёен ай пеш, муомила дора, арзонам мекунемша. Барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 2107 соли барорӣ 1995, мотор 1.6 литр. Сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. Мошин мега соҳибаш тозай, задагӣ надора, баллонош навай, моторуш масъала намехӯра, срочно сумдаркурай фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав ва нақша боша гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза гардонем 98000 рубл мешавад бародаро. Харидори аниқ боша гуфтай биёен ай пеш, муомила дора, арзон мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Honda City соли барорӣ 2002, мотор 1.6 литр. Сӯзишворӣ бошад газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад ва нақша мега соҳибаш 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза гардонем 113000 рубл мешавад. бо харидори аниқ боша гуфтай биёен ай пеш, дар бораи нархаш мақсад маслиҳат мекунем, арзон мешавад мошин. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара бародаро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барорӣ 1995, кузофи хетчбек, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфтай 4 баллони нав дора, запаска нав, акклиматориш нав, документош 3 моҳи дига мондай. Мошин масъала намехӯра, моторуш навай, срочно сумдаркурай фурӯхта мешавад. Мошин қарор дора дар левакан бародаро ва нақша боша гуфтесай 31000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 234000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат, занг занед, муомила дора, савдо мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Lada Priora соли барориш 2011 сол мотор 1.6 литр сӯздишворӣ боша бензини холӣ коробкаш механика мошин гуфта дар ҳолати беҳтарин қарор дора мошин кам гаштагай беҳад мошин тозаи камрасходай дар 100 км 7.5 литр бензин мехӯра суръаташ насум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтаеса 32000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 241000 рубл خریدار انیق باشه که بیایم ای پیش ماشین بین و در باره نرخش مقصد مسئولیت میکنیم ارزون میشوه. وریانت الیشیر هم هست که وریانتو داشته باشیم پیشنهاد کنین. برای معلومات ایلوگی را به دست آوردن برادرو بر رقمای در روی اکران مراجعه کنید و معلومات بیشتر خود صاحب ماشین دریافت کنید. دایو نکسیکا سالی باروریش 1995 موتور 1.6 لیتر сӯзишворӣ боша бародаро гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш мотор коробкаш 100% лабавои пешаш гуфтай нав алиш кардагем хадавоиш бад нестай гази таблетка задагай сурош насум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтаеса 7900 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 59000 рубл харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем бо арзона мекунемша барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара бародарои худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1993 объем мотор боша 1.8 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега соҳибаш 4 баллони нав дора гази ёра 4 задагай мотор коробка дарун берун калид ҳамаш тай ай мерседеси 2000 сол кадаги меша камбуди нестай срочно сум дар курай фурӯхта мешавад фавран айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри кӯлоб қарор дора ва нархша гуфтаи соҳибаш 38000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 287000 рубл харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занен биёен ай пеш бо арзона мекунем алиш ҳам мешавад гуфтай вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунен барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо ВАЗ 2112 соли барориш 2004 сол мотор 1.6 литр кузофи хетчбек сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика мошин нахадуя мега газа бензин кор мекуна ҳарташ 1 сола ҳуҷҷат дора коробка хадавои 100% мотор 1.6 16 сурош насум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бародаро ва нархша боша гуфтаи соҳибаш 12000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 90000 рубл харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем бо арзон мешавад варианти алиширам ҳаст вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунен барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунен ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барориш 1997 кузов седан мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега кондитсионерш кор мекуна сурош насум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтаеса 27000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 4000 рубл харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем биёен ай пеш бо арзона мекунемша барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунен ва маълумоти пурра ва аниқтара бародаро ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Nissan Primera соли барориш 2004 сол мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш автомат мошин мега состояниш созай мегарда расход дора сальникои клапан алиш кардан дар кор тамом 6 моҳи дига документ дора мултирул сигнализатсия климат контрол кондитсионер гази евро 4 задагай мошин қоидави дига сроч насум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтаеса 25000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 189000 рубл харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем бо муомила дора арзона мекунемша барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо Nissan Maxima соли барориш 1997 объем мотор боша 2.0 литр сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин гуфтай тозай бе перекидкай камбуди нест сроч насум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри кӯлобай ва нархша боша гуфтаи бародаро 11000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 83000 рубл харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем бо арзона мекунемша алиш ҳам мешавад гуфтай вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунен
мебинем. Барои маълумоти пураваниқтара бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи и бародар дарёфт кунед. Ва дӯстон бародарон, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. Раҳмат ки наҳора то охира тамошо кардем. Зинда ва сарбаланд бошен. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба навъи мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда бародаро, дар ҳар ки ҷое бошед, худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. то навори оянда, хайр.